ҳунармандони шаҳри Хужанд даври шаҳрии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалиб 2021-ро бо баргузории барномаи фарҳангӣ иборат аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор намуданд. Дар оғози фестивал озмун ҳунармандони шаҳри Хужанд либосҳои миллӣ ки хоси тоҷикон ҳаст ба маърази тамошо гузоштанд. ҳар як нафаре ки ба фестивал озмун омада буд аз маҳсули ҳунармандон дида менамуд. Баъдан дар толори театр фестивал озмун баргузор шуд. дар фестивал озмун намоиши сарулибоси миллӣ бо иловаи навгониҳои муосир, навозиши умумӣ, рақс якка, суруди якка, суруди анъанавӣ ва саҳнаҷои ҳаҷвӣ намоиш дода шуд. муҳтавои шеъру сурудҳои дастаҳои ҳунарӣ ба мавзӯъҳои истиқлоли давлатӣ, меҳру муҳаббат нисбат ба ватан, инъикоси рӯҳияи хиштаншиносӣ, ватандорӣ, ифтихори миллӣ, файзу баракати истиқлол, тарғиби арзишҳо ва мероси пурғанофати фарҳанги миллӣ, тарғиби ҳунарҳои мардумӣ, ваҳдату ягонагӣ, дӯстии халқҳои сарзамини Тоҷикистон равона гардида буд, ки аз ҷониби ҳакамон хуб пазирафта шуд. мо ҳозир имрӯз аз рӯи он талаботое ки дар низомномаи фестивал озмун зикр гардидааст, муқаррар гардидааст, дар ин ҷо хори умумии ҳамсароён бо як суруди наве ки омода карда шудааст баромад мекунанд. Дар ин ҷо ҳунармандони мо сурудҳои якка ба иҷро мерасонанд. Ансамбли созҳои мусиқии миллӣ як навои бисёр ҷолибро ба иҷро мерасонанд. ин ҷо барои бадеҳасароӣ ду нафар, як ҷавондухтар, як ҷавонписар баромад мекунанд. Дар ин ҷо рақси якка дар навои сози мусиқии зарбии доира ва дигар намудҳои асбобҳои зарбӣ ба иҷро расонда мешавад. ин ҷо яъне ки ҳунармандон баръакс намояндагони шӯрои занҳои маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд як номинатсияи расму оинҳои маҳаллӣ мардуми Хуҷандро яъне ки ба тамошобинон манзур менамоянд. ин ҷо аз рӯи номинатсияи ҳаҷвнигорӣ ҳунармандон ҳунарнамоӣ мекунанд. ин ҷо дар охири чорабинӣ ҳунармандони мо аҳли санъату ҳунар як ба таври коллективона сюити овози рақсиро омода кардаанд ва ҳамаи онҳо мазмунан ба ҷумҳурии соли Тоҷикистон, истиқлолият, ватан модар, кишвари азизамон, кишвари биошноямон ва ҷашни чӣ хеле ки ман зикр намуда будам дар пеш истодаи ҷашни бузурги таърихии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. ҳадаф аз баргузории фестивал озмун намоиш додани дастовардҳои ҳунарию фарҳангии 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳунарҳои мардумӣ ба шумор меравад. фестивал озмун аз рӯи 12 номинатсия баргузор шуд ва дар он фарҳанги асили халқи тоҷик ба намоиш гузошта шуд. дар баробари сароидани суруду таронаҳо дар ситоши ватан аҳли ҳунари шаҳри Хуҷанд либосҳои миллии тоҷиконаро намоиш доданд. ҳадаф аз ташкил ва баргузор намудани фестивал озмун ин гиромидошти фарҳанги миллӣ, арҷ гузоштан ба анъанаҳои некниёгон ва пост доштани фарҳангу суннати халқи тоҷик мебошад. гузориши Шамси Наврӯзов ва Зафар Ғафуров барои барномаи иттилоъоти имрӯз.